Расман муҳориба дар вазни ним сабук байни варзигари тоҷик Давлатманд Чӯпонов бо рекорди 10-3 ва варзигари украинӣ Роман Огулчанский бо рекорди 12-3 рӯзи 4 ноябр дар Москва дар турнири ACA 147. Ассалому алайкум дӯстон, хуш омадем ба шабакаи мо. дар навори имрӯза барои шумо тозатарин ва муҳимтарин хабарҳоро аз ҷаҳони ММА омода кардем. барои пешравии канали мо лайкро зер карда 3-4 калима комментария нависен. мо боша наворро оғоз мекунем. шахсоне ки аз Москва ва Московский област хоҳиши гузаштани граница дорен ва намедонем ки ба кӣ муроҷиат кунен, пас мо ба шумо одамони бабоварӣ, акаи ғулом ва акаи умедро тавсия медиҳем ки тӯли чанд сол мешавад онҳо дар ин соҳа кору фаъолият мекунанд. ин бародаро шуморо аз Москва ва Московский област гирифта ба мошинҳои худ ба границаи Қазоқистон бурда меоранд. мошинҳои ин бародаро мошинҳои комфортне буда ҳамаи шароитҳоро доранд. барои ҳамин худи ҳозир ба номерҳои дар рӯи экран буда занг занен ва граница гузашта ҳуҷҷатҳои худро хуб кунен ва агар ки скидка гирифтан хоҳен, пас ҳатман аз номи канали мо Паҳлавон теҷа гап занен. Расман муҳорибаи рейтингӣ дар вазни сабук байни Арманд Сарукян бо рекорди 18-3 ва Дамир Исмагулов бо рекорди 24-1 рӯзи 17 декабр дар Лас Вегас дар турнири UFC Fight Night. худи Арманд оиди ин хабар чунин суханҳо гуфт: ба монанди ҳамавақта аз топ-10 ягон кас бо ман ҷангидан намехоҳад ва ман нияти нишастан ва онҳоро интизор шуданро надорам. ман ба монанди дигарон нестам. ман ҳамаи муҳорибаҳое ки онҳо ба ман медиҳанд қабул мекунам. ман муҳорибаҳои осон намекобам ва бо ҷанговарони аз ҳама сахти ин вазн қувваозмоӣ мекунам, навиштааст Сарукян. хотиррасон мекунем ки Дамир Исмагулови 31-сола дар UFC 5 ғалабаи пайдарҳам дорад. Арманд Сарукяни 25-сола бошад то охирон муҳорибаи худ 5 ғалабаи пайдарҳам дошт, аммо дар муҳорибаи охирони худ ӯ дар қафас бо Матеуш Гамрот вохӯрд ва бо қарори доваро ғалабаро аз даст дод. айни замон Арманд Сарукян дар рейтинги вазни сабук дар ҷои 10 қарор дорад, Дамир Исмагулов бошад дар ҷои 12. дӯстон, ба фикри шахсии ман ин муҳорибаи беҳтарин мешавад, чунки ҳардуи ҷанговаро ҳам дар замин ва ҳам дар стойка хеле хуб меҷанганд ва барои мухлисони ашадии ММА ин беҳтарин муҳориба хоҳад шуд. дӯстон, чхеле ки ҳамаамон медонем қариб ҳамаи ҷанговаро барои худ тахаллус доранд. масалан тахаллуси Ҳабиб Ариол буд, яъне уқоб. Лоиқ тахаллуси Лапа Ягуара дорад. Муин Ғафур бошад тахаллуси тоҷик дорад. Дастин Паре тахаллуси бриллиант дорад ва ҳамин гуна қариб ҳамаи ҷанговарҳо тахаллус доранд. аммо ҳаст баъзе ҷанговарҳое ки тахаллус надоранд, масалан Ислам Махачев ва то ин дам Нурулло Алиев. лекин дӯстон, баъди муҳорибаи охирони Нурулло дар Шердог акнун Нурулло тахаллус пайдо кард ва акнун дар муҳорибаҳои навбатӣ Нуруллоро бояд ки Нурулло Таҷик Игл Алиев муаррифӣ кунанд, яъне Нурулло уқоби тоҷикӣ Алиев. шумо оиди ин тахаллуси Нурулло Алиев чӣ фикр дорен? метонем фикротона нависен. айни замон худи Алиев дар Тоҷикистон қарор дорад ва ӯро ҳоло ҳам пешвоз гирифта истодаанд. шаби гузашта Нурулло Алиев меҳмони тарабхонаи блогери машҳури турк Бурак шуд ва бинем ки ӯро чӣ гуна пешвоз гирифтанд. Айсы bir şey. Yok bırak. Айсы bir şey. Айсы. Ha. Bugün. Айсы. Acaba lo vio. Hey brother, let's go. Let's go. No. Yeah, brother. мураббии Ислам Махачев Хавьер Мендес мегӯяд ки Чарлз Оливера ҷанговари хеле сахт аст, аммо ба ин нигоҳ нокарда ӯ текданҳои Исламро манъ карда наметонад. пеш аз ҳама Ислам бояд ки ҳимояи Оливераро бекор кунад. савол дар он аст ки ӯ кай ин корро мекунад. агар ки Ислам дар стойка ҷангидан нахоҳад, пас Оливера дар пойҳои худ истода наметонад. Ислам баъди Ҳабиб дуюм шахсе ҳаст ки бе ягон мушкилӣ метавонад ки рақиби худро ба замин афтонда дар замин ӯро шикаст диҳад.
барои ҳамин ман боварӣ дорам ки Оливера ба замин меафта, гуфтааст Мендес. Дӯстон, агар мо танҳо ба замин афтондани рақибро ба назар гирем, пас ман фикр мекунам ки Ислам ин корро аз Ҳабиб дида хубтар мекунад, чунки Ҳабиб танҳо бо як роҳ рақибонро меафтонд, бо тариқи текдаунҳо. Ана Ислам боша бо ҳар гуна роҳ. ӯ барои рақибонро афтондан усулҳои гуштинги озод, самбо, зюдо ва дигар роҳҳоро истифода мебарад. Ва дар ҳақиқат агар ӯ Чарлз Оливераро афтондан хоҳад, пас ман фикр мекунам ки бемушкилӣ меафтонад. Аммо фаромӯш намекунем ки Оливера дар замин хеле ва хеле хатарнок аст ва шояд ки айни замон дар ташкилоти UFC Чарлз Оливера аз ҳама ҷангвари хатарнок оид ба ҷуҷитсу бошад. Ана барои ҳамин дӯстон, ҳама мегӯянд ки ин муҳориба беҳтарин ҷангвари вазни сабук дар ҳама замонро муайян мекунад. Ва фикри шумо дӯстон, ин муҳориба чӣ гуна мегузарад? фикротонро нависен, ҳатман дар канали мо обуна шавен. То боздид, хонободи сарбаланд бошен.